пеш аз барномаро сар кардан мехоҳам як хабари хиша барои шумо расонам бачаҳако. Компанияи Saturn онлайн аксияи нав аз 1 декабр то 31 декабр подключения кардани интернет барои шумо бепул мешавад ва агар шумо ягон братантона дар ин аксия барен шуморо 20% скидка мекунанд ва нархҳои интернет аз 60 сомон сар мешаванд. салом алейкум тамошобинони муҳтарам, бахши навбатии барномаи 5 саволи варзишӣ аст ва бо шумо манам Ноз. Инак шурӯъ мекунем. Барномаи 5 саволи варзишӣ аст. Иштирок кардан мехоҳем? Намехоҳем иштирок кардан? Ташаккури зиёд. Салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Ман Хайриддин. Барномаи 5 саволи варзишӣ аст. Агар ба 5 савол додай ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. Шумо розиед? Бале. Аввалин саволи мо чунин аст. аз як олимпиадаи зимистона то дигараш бояд чанд муддати вақт гузарад? 1 сол. ин ҷавоби шумо аст. Бале. боварӣ доред? Бале. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. байни олимпиадаи зимистона бояд 4 сол гузарад. 4 сол пас мешавад. Ташаккури зиёд барои иштирокатон, ба шумо муваффақият. Бале. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Саидов Ҳасан Маҳмадович. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. Агар ба 5 савол додай ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. Шумо розиед? Бале. аввалин саволи мо чунин аст. канки медонед чи аста? канкие ки яхмолак бозӣ мекунанд. аввалин канкиҳо аз чӣ сохта шуда буданд? Нафаҳмидам. Иш аст ҷавоб дода натунистам. намедонед? Не. мутаассифона ба саволи мо ҷавоб гардонида натавонистед. аз устухон шуда буданд. мутаассифона ба саволи мо ҷавоб гардонида натавонистед. ташаккури зиёд барои иштирокатон, ба шумо муваффақият. Раҳмат. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Берӯз. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додай ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? Розӣ. аввалин саволи мо чунин аст. баъд аз олимпиадаи зимистона чанд муддат бояд гузарад ки дуюмаш шавад? дар байнашон чӣ қадар вақт бояд бошад? Аз зимистона бо зимистони дигар ё ки? бале. 6 моҳ. ин ҷавоби шумост. 6 моҳ. олимпиадаи зимистона яъне 6 моҳ пас мешавад. 6 моҳ пас. боварӣ доред? Боварӣ дорам. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. 4 сол пас мегузарад. ташаккури зиёд барои иштирокатон, ба шумо муваффақият. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Меня зовут Мулабаев Азиз. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додай ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? Розӣ. аввалин саволи мо чунин аст. оё дар бозии баскетбол, ба забони тоҷикӣ бигум ё русӣ, возможно ли в баскетболе исход ничья? Нет. Почему? Потому что если в основное время команды как бы ничья, там дополнительное время дается, овертайм продолжение игры. шуморо табрик мекунем. ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва саволи навбатӣ чунин аст. из чего были сделаны первые коньки? Из металла. ҷавоби шумо? Из железа, наверное, из металла, не знаю. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. аввалин пойафзоли яхмолакбозӣ аз устухон тайёр шудааст, из костей. ташаккури зиёд барои иштирокатон. шумо ба ҳар ҳол ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва соҳиби 10 сомон шудед. шуморо табрик мекунем. дар бораи барномаи мо ягон гуфтание доред? Не. ничего не хотите сказать? Я не знаю вашу передачу вообще. Впервые вижу. но вы же поучаствовали. Ну, мне понравилось. Думаю, как бы стоит так побольше сделать, чтобы узнавать, что молодежь знает о спорте, как бы. барноматон дар канали голтиҷи меброяд. бидроен тамошо кунед. раҳмати калон барои иштирокатон. ба шумо муваффақият. салом алейкум, худатонро муаррифӣ кунед. Саид Мирзоев Ҷовид. барномаи 5 саволи варзишӣ аст. агар ба 5 савол додай ман дуруст ҷавоб гардонида тавонед 50 сомон бурд мекунед. шумо розиед? аввалин саволи мо чунин аст. гурзро ба дурӣ мепартоянд ё ба баландӣ? Гурзро ба дурӣ. ин ҷавоби шумо аст. На. шуморо табрик мекунем. ба якум саволи мо дуруст ҷавоб гардонида тавонистед ва саволи навбатӣ чунин аст.
байни олимпиадаи зимистонӣ чӣ қадар вақт бояд гузарад дар байнашон? Чанд сол пас ё чанд моҳ пас мегузарад? 4 сол. 4 сол. ин ҷавоби шумо аст. шуморо табрик мекунем ба саволи навбатиимон низ дуруст ҷавоб гардонида тавонистед. ва саволи навбатӣ ман ба шумо хотиррасон мекунам ки агар ба саволи навбатии мо дуруст ҷавоб гардонида натавонед, маблағи бурдкардаи шумо месӯзад. шумо айни ҳол 20 сомон кор кардаед, метавонед маблағатонро бигиред ва ё давом диҳед ва маблағро зиёдтар кунед. Давом метиҳам. саволи навбатӣ чунин аст. Канки медонедам чӣ аст? Аҳа. аввалин канки аз чӣ сохта шуда буд? Аз чӯб? ин ҷавоби шумо аст. Ҳа. боварӣ доред? Ҳа. мутаассифона ҷавоби шумо нодуруст аст. аввалин канки аз устухон сохта шуда буд. мутаассифона ҷавоб гардонида натавонистед. ташаккури зиёд барои иштирокатон. ба шумо муваффақият. Раҳмат. бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба итмом расид. ба канали мо обуна шавед, зангулаву лайкро низ фаромӯш накунед. дар комментарияҳо фикрҳо ва саволҳои навбатии худатонро нависед ва ба рақамҳои дар зери видео буда муроҷиат карда 20 сомонӣ кор кунед. хайр.